салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Мерседес Benz аст бародаро, солиш 97, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. Мошин бародаро тоза ҳай, матоъ коробка хадаи 100%, задагӣ пистагӣ надора. Мошин ҳуҷҷати солона дорад, тонировка дорад, утилизатсияро кардагай. Номераш хеле мебинед Тоҷикистон бародаро. Мошин Тоҷикистон айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. Нарша 550 000 рубл мегӯяд. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед, ватсапам дорад, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбатӣ боша бародаро, BMW 3 аст, солиш 2000, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 2.5, коробка автомат, ҳолаташ хуб. мошин бародаро нахаду ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷатош 100%, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 60 мега, харидори андик боша бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед ва дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Астраҷи дар кузови седан аст, солиш 99, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. чӣ хеле навода мебинед бародаро, мошин тоза, матоъ коробка хадаҳои соз, утилизатсия дорад, 4 баллонаш нав. мошин бе ягон расходи камбудия бародаро, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 53 гуфта шуда, харидори андик боша бо камтар муомила дорад. касоне харидор бошед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатӣ Астра F караван аст, солиш 97, сӯзишвориш газ, бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро газу бензин кор мекунад, мотораш нав кардаги, 4 баллони пачка дорад, аккумуляторашам навай, ҳуҷҷат утилизатсия дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 29 мега бо муомила мешавад. бародарони харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатии мо бародаро Volkswagen GT аст, солиш 2017 сол.
сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.4, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародоро нав омадагиай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бародоро 125 000 сомон мега. кадиме мега бихараш дар номаш масалан растамошка масалан ҳамачия мекунем метиемаш дар ҳамин нархи 125 000. 4 та баллони нави пашка дорад. состояние мошин бениҳоят хуб ай. пробегаш 69 000 ай. касоне харидор бошед марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. мошини дигари мо бародоро Hyundai Tucson солаш 2018, сӯзишвориш бензин, кузов кроссовер, объем 2, коробка автомат, ҳолаташ вагон. мошин бародоро нав омадагиай мотор, коробка ходовӣ 100%, 4 та баллони нав дорад. салоншам тозаҳай. утилизатсия тонировка мошин дорад бародоро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 168 000 сомон мега. харидори аниқ бошад савдо мешавад. варианти алиширам ҳаст бародоро. касоне ки харидор бошед ки мошини алиши дошта бошед рақамҳои рӯйкунанда вариантҳоро пешниҳод кунед. ин буд бародор якчандта мошин ва аксессуре ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳам ки мошин хона замин квартира 3 барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародор барои дастгирӣ. барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо аст. хайр то наворҳои оянда.